ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди цирк қарор дорем. дар инҷо цирк мешавад, дар инҷо бошад Гулистон ва манамихе рост Профсоюз, Якачинор. аз ин тараф бошад театри ҷавонон ва рост ро ба сӯи Султони Кабир, диагностика 46 микрорайон. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. бисёр бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ба худи бинои истиқоматӣ. аз 16 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар 7 ошонаш ҷойгир мебошад дӯстони азиз. бино якта подъезд дорад ва дута лифташ аллакай часпондагӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. духонага се хонага кардагианд бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 7 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошона иборат аст дӯстони азиз. хона 4 та треза дорад. ҳамаи ҳуҷраҳояш бо ошхона ҳамашон треза доранд дӯстони азиз. ягон ҳуҷраи бетреза нест. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ прихожа роҳрав дӯстони азиз. дар роҳрав чӣ хеле мебинед, ман ҳамин гуна як шкафи калон аст. ҳаман ҳамин кладовка мебошад. метавонед чизҳои лозимиятонро мисол банкаҳоя метавонед монед. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона, ҳамом, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо ошхона аст, баъд аз он сеюм ҳуҷра мешавад. ин бошад якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона таъмири нав дорад. баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зинаи кадагӣ нест дӯстони азиз. хона хонаи нав аст. ва дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст дӯстони азиз. назди цирк, дар инҷо цирк, Гулистон, Профсоюз, Якачинор ва аз ин тараф бошад театри ҷавонон, яъне молодёжнӣ ва рост ро ба сӯи диагностика 46 микрорайон. минтақаи беҳтарин аст. бениҳоят зерсохти хуб дорад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор ҳастанд дӯстони азиз. аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, махӯзаҳо бо воситаи нақлиёти ҷамъиятӣ ҳам умуман мушкилӣ нест. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор ҳастанд дӯстони азиз. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. тамошобинони гиромӣ, ин фақат дар навор ҳамин хел мегад мекунад. камера ҳам хеле сёмка дорад. дар ҳақиқат ягон хел мегаткунӣ нест. дар дуюм ҳуҷра дар инҷо боз ҷои холӣ ҳаст. метавонед ягон хел шкаф кунед ё ки гардироб. ин бошад ошхона дӯстони азиз. хона ба системаи гармдиҳии шаҳр пайваст аст. отопление ҳаст, батареяи часпондагӣ, кухони гарнитур ҳаст, плита, яхдон ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. ба сабабе ки хона 4 та треза дорад ва масоҳаташ ҳам хуб аст, соҳиби хона дар ин ҷо боз сеюм ҳуҷраи истиқоматиро кардагианд. ҳуҷраи кӯдакона мебошад. марҳамат. худо хоҳад моҳи тирамоҳ бояд бинои аллакай супоранд. нархи хона бошад 710 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шаванд ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ду талифт аллакай часпондагианд. марҳамат дӯстони азиз, барои харидорҳои аниқ муомилаи хуб дорад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.